бо муҳимтарин хабаргузоришҳои рӯз барномаи телевизионии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. маҷлиси навбатии ҳафтавори назди раиси шаҳри Панҷакент субҳи санаи 12 июни соли равон баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз масъулини иҷрои дастуру супоришҳои ҳафтаи гузаштаро мавриди пурсиш қарор дода, барои ҳафтаи нав нақшаю вазифаҳоро мушаххасу муайян намуд. субҳи санаи 12 июни соли равон дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси ҳафтавори назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор шуд. дар ҷаласа нахуст раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ аз рӯйдодҳои таърихие ки ҳафтаи гузашта дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуқӯъ пайвастанд ёдовар шуд. сипас гузориши муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммад Содир Сафарзода оиди фаъолияти корхонаҳои саноатӣ, фаршкунии роҳҳо шунида шуд. раиси шаҳри Панҷакент эродҳои ҷиддии хешро аз ғайри қаноатбахш будани фаъолияти корхонаи фаръии давлатии обтаъминкунӣ ва канализатсия, корхонаи давлатии фаръии хоҷагии манзилию коммуналӣ, муассисаи давлатии рекламаи берунӣ, ороишӣ ва чароғонкунии шаҳр, иштироки сусти маҳаллаҳо ва корхонаю ташкилотҳо дар маъракаҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ, насби шиору овезаҳо, аз оби нӯшокӣ ва полези танқисӣ кашидани аҳолӣ баён намуда, ҷиҳати рафъи камбудиҳо масъулонро вазифадор кард. ҳисоботи муовини раиси шаҳри Панҷакент Хушвақтзода Эркин оид ба рафти корҳои саҳровӣ, тоза кардани каналҳо ва селроҳаҳо шунида шуда, масъулон ҷиҳати иҷрои нақшаи кишти картошка бо оби полезӣ таъмин намудани аҳолӣ супориш гирифтанд. дар идомаи ҷаласа гузориши муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ оид ба фаъолияти соҳаҳои маорифу тандурустӣ шунида шуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷиҳати ҷалби кӯдакону наврасон ба истироҳатгоҳҳои тобистона, баланд бардоштани сифати таълиму тарбия, таъмини хонандагон барои иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриятӣ, омодагӣ ба давраи зимистонгузаронӣ, ба роҳ мондани корҳои тарғиботиву ташвиқотӣ ҷиҳати пешгирии бемориҳои мавсимӣ масъулонро вазифадор кард. ба раисони ҷамъиятҳои деҳот супориш дода шуд, то кадрҳои ботаҷрибаро бо кор ҷалб намоянд. маҷлиси ҳафтавори назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард, вазифа ва супоришҳоро бо дарки баланди масъулият иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Молҷонхолов. рӯзи шанбеи ҳафтаи гузашта аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода муроҷиатҳо ва арзу дархости шаҳрвандон мавриди омӯзиш ва баррасӣ қарор гирифта, барои иҷрои онҳо масъулин вазифадор шуданд. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешрӯи миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо мақсади баррасӣ ва ҳалли мушкилоту муаммоҳои сокинон дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳар ҳафта рӯзи қабули шаҳрвандон гузаронида мешавад. санаи 10 июни соли равон қабули шаҳрвандон таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ гузаронида шуд, ки дар он сокинони шаҳру деҳот вобаста ба масъалаҳои тақсимоти замин, кӯмак ба оилаҳои ниёзманд, мусоидат барои табобати ройгон дар беморхона, танқисӣ аз оби нӯшокӣ ва полезӣ ва дигар масъалаҳои ҳалталаб ба раиси шаҳри Панҷакент муроҷиат намуданд. вобаста ба муроҷиату дархости шаҳрвандон, муовинони раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, раисони ҷамъиятҳои деҳот, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳо ва дигар шахсони масъул вазифадор гардиданд. раиси шаҳри Панҷакент ба масъулон супориш дод, то ҳар як муроҷиати шаҳрвандон ба таври ҷиддӣ баррасӣ карда шавад. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Молҷонхолов. раиси комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар вилояти Суғд Исмоилзода Зуфар Муртазохон бо ҳамроҳии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва раиси комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода бо рафти бунёди бинои нави комиҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент шинос шуданд. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت
президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳизби халқии демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, вазифагузориҳои раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода дар шаҳри панҷакен сохтмони бинои нави маъмурии кумиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон бо муваффақият идома дорад. ҷараёни бунёди ин иншооти ҷашнӣ таҳти назорати бевоситаи раиси шаҳр абдухолиқ холиқзода роҳбарияти кумиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд ва шаҳри панҷакен қарор дорад. зимни сафари корӣ раиси кумиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд исмоилзода Зуфар бо ҳамроҳии раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода, раиси кумиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен Мурод Шукурзода бо рафти корҳои сохтмону васлии бинои нави кумиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон ки дар кӯчаи ба номи Саломиддин Шарофови шаҳри Панҷакен бунёд мегардад шинос шуданд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода ба роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди аст ки пудратчии асосии сохтмони ин иншоот мебошад дастур дод ки бояд ҳамаи корҳои сохтмону васлӣ мутобиқи лоиҳа бо сифати баланд ва истифодаи масолиҳи сохтмонӣ ба меъёрҳои ҷаҳонӣ мутобиқ анҷом дода шавад. дар навбати хеш раиси кумиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар вилояти суғд исмоилзода Зуфар ва дар шаҳри Панҷакен Мурод Шукурзода изҳор намуд ки воқеан бунёди ин иншоот таҳти назорати роҳбарияти ҳизби халқии демократии тоҷикистон қарор дорад ва ҳама рӯза робитаи роҳбарияти ҳизб бо пудратчии асосии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди аст хеле хуб ба роҳ монда шудааст. таъкид шуд ки иншооти мазкур бояд бо як тарҳи зебо мавриди истифода қарор дода шуда барои фаъолияти минбаъдаи кумиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон барои оянда шароитҳои мусоид фароҳам оварда хоҳад шуд. гузориши Аббос ҳамроҳзода Исмоилҷон Холов аз ҷараёни корҳои сохтмону васлӣ дар бинои нави кумиҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакен. барномаро идома медиҳем. ҳунармандони шаҳру деҳоти Панҷакент дар фестивали ҷумҳуриявии Атлас ва Адрас ширкат варзида сазовори баҳои баланди ҳайати ҳакамон ва сипосномаи вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. имрӯзҳо дар тамоми гӯшаву канори кишвари азизамон марказҳои омӯзишӣ фаъолият доранд ки нозукиҳои ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзиву зардӯзӣ, қолинбофиву бурёбофӣ, сабадбофиву сӯзанидӯзӣ, гулдӯзӣ, атласу адрасбофӣ ва монанди инҳоро ба насли наврас меомӯзонанд. ҷиҳати хуби дигараш он аст ки бо эҳё шудани марказҳои омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ занону духтарони деҳот онҳое ки имкони идомаи таҳсил дар донишгоҳу донишкадаҳоро надоранд бо шуғли доимӣ фаро гирифта мешаванд. ҳамчунин бо унвоне ки соҳибхонашин ҳастанд метавонанд ба оила даромади иловагӣ оранд ва бо ин восита сатҳи зиндагии онҳо беҳтар мегардад. бо ташаббус ва дастгириҳои пешвои муаззими миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушд намуда эълон гардидани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва ҳамзамон солҳои 2022-2026 солҳои рушди саноат қабул гардидани барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 инчунин аз пардохти андоз аз маҳсулоти дар хона истеҳсолшуда озод кардани ҳунармандон натиҷаҳои сиёсати хиратмандонаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. барномаи рушди ҳунармандӣ дар шаҳри Панҷакент барои солҳои 2023-2025 таҳия шудааст ки намудҳои роиҷи ҳунарҳои мардумӣ ва ҳунармандон ба қайд гирифта шуданд ва ҳоло беш аз 1000 нафар ҳунарманд дар 76 самти ҳунарҳои мардумӣ кор мебаранд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ҳунармандон аз таҷрибаи ҳампешаҳояшон дар ҷумҳурии ҳамсоя баҳравар шуда
ҳоло ҷиҳати ташкили маркази шаҳрии ҳунармандӣ корҳо идома доранд ва бонувони ҳунарманд дар фестивалу намоишҳои вилоятӣ ва ҷумҳуриявӣ фаъолона ширкат меварзанд. аз ҷумла ҳунармандони шаҳри босонияи панҷакент дар фестивали ҷумҳуриявии атлас ва адрас ки дар пойтахти мамлакат баргузор гардид ширкат намуда ба баҳои баланди иштирокчиён ва тамошобинони он сазовор гаштанд. ҳунари онҳо бо сипосномаи вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон қадрдонӣ карда шуд. зимнан дар ин ҳамоиши ҳунарҳои мардумӣ ҳунармандони вилояти суғд сазовори ҷойи аввал дониста шуданд. ҳунармандони шаҳри босонияи панҷакент дар ин сафар ҳамчунин аз марказҳои ҳунармандӣ аз ҷумла маркази ҳунарҳои мардумии деҳаи гулзар, намоишгоҳҳои ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри душанбе дидан намуда аз таҷрибаи онҳо ва тарроҳон бархурдор шуданд. онҳо иброз намуданд ки минбаъд низ кӯшиш ба харҷ медиҳанд то ҳунару ҳунармандӣ боз ҳам ривоҷ ёбад. саҳм гузоштан дар рушди ҳунарҳои мардумӣ қарзу масъулияти шаҳрвандии ҳар як фарзанди ватандӯсту ватанпарвари тоҷикистон мебошанд, изҳор доштанд ҳунармандон. яке аз чеҳраҳои шинохтаи фарҳанги шаҳри панҷакент ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон оҳангсоз ва мутриби шинохта умриҷон баҳриев аз олам даргузашт. яке аз чеҳраҳои шинохтаи фарҳанги шаҳри бостонии панҷакент ва ҷумҳурии тоҷикистон ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон аълочаи фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон оҳангсоз мутриб ва иҷрокунандаи чандин нақшҳои театрӣ умриҷон баҳриев санаи 7 июни соли 1923 дунёи фониро падруд гуфт ва ба дунёи боқӣ пайваст. шодравон умриҷон баҳриев 1 ноябри соли 1943 дар шаҳри панҷакент дар оилаи коргар чашм ба олами ҳастӣ кушода аз синни наврасӣ ба театр, кино ва санъату ҳунар шавқу рағбати зиёдӣ дошт. пас аз итмоми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри панҷакент фаъолияти меҳнатиашро дар театри халқии шаҳри панҷакент оғоз бахшида анъанаҳои меросбарони ҳавзаҳои ҳунарии зарафшон шаҳрҳои самарқанду панҷакентро аз устодони шинохта омӯхт. солҳои 1960, 1973 ва пас он то соли 1980 шодравон умриҷон баҳриев дар вазифаҳои роҳбари мусиқии театри халқӣ ва директори театри халқии шаҳри панҷакент фаъолияти пурсамариро анҷом дод. шодравон зиёда аз 50 суруду таронаҳои худро дар заминаи мероси мусиқии тоҷик шашмахон таълиф ва пешкаши ҳаводорони мусиқӣ намуда дар саҳни театри халқии шаҳри панҷакент нақшҳои гуногунро дар намоишномаҳои фарёди ишқ, ҳайдари яграв, қиссаи зайнабибӣ, субҳи саҳро ва ғайра бо як маҳорати хоса иҷро намуд. шодравон умриҷон баҳриев иштирокчӣ ва барандаи ҷоизаҳои чандин ҷашнвораҳои мусиқии бӯстон 1-2-3 дар шаҳри панҷакент, 2 маротиба барандаи ҷоизаи фестивали умумиттифоқии шӯравӣ дар шаҳрҳои кишинёв ва боку ва даҳаи адабиёту санъати тоҷик дар шаҳри Москав соли 1967 буд. шодравон барои хидматҳои шоистааш бо унвонҳои ҳунарпешаи шоистаи ҷумҳурии тоҷикистон, аълочаи фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон, ғолиби зардори меҳнат, собиқадори меҳнат сарфароз гардида дар як қатор кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла Италия, Озарбойҷон, Русия, Ӯзбекистон санъати тоҷикро бо як маҳорати хоса муаррифӣ кард. ному хотираи шодравон умриҷон баҳриев дар қалби фарзандон, шогирдон ва аҳли фарҳанги диёри бостониямон абадӣ ҷовидон боқӣ хоҳад монд.
бинандагони гироми, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. То барномаҳои навбатӣ. Саломату сарбаланд бошед. Хайр.